салом дӯстони азиз, ман баҳриддини сабур ба канали нави ман хуш омадед. Пешсаф ТВ мавзуна чоре вае ки дунё мешиносад иштирок мекунад. Кӯдакиётида мона нест магар мардак бори. Ака бейна яма ки кофта ма дая чуй дода ки ида ба қавли хичош зада метунам. Опа. Навобаста аз оне ки Юлия духтари рус аст. Дилим тапап задишта. О, Бахриди. Агар шуи ман масалан Россия рава зарабат кни, пулора кор кни рава агар, ман дар хона худа метавонам созиш кунам. Пойдем на прогулку. Ой, только не беги! бонуи худ чақ ва зиндадил Фирӯза Ҳафизова аст. Хуб кам мегар калонтар. Оҳо. Ва ман умедвор ҳастам ки дар ин Лекси, метонам ку? И намечаспа диди, бибарум. ای ما الهی فقط کم نشود سایت. салом алейкум. چیکار شما؟ نه تمپراتور نداشتی؟ نیک میگویی که در پودیوم باید برآمد کنی. رایکه عجیبه. لابوتیکا مرامت. با این بخش سیومی برنامه ما قبل زدست Бая би. ام که میدونی ام چی به؟ Не. Катима био. باش Напоследок хали. آفرین Акаҷа намегире и ба қуввата и. بکشی طرفی Чира мебандан? Ягон чӣ мебандан? Шумо ҳама чира медонед, а? Майзо мекашем. ҷолибтарин барномаҳоро шумо минбаъд метавонед ки дар канали нави мо тамошо карда бошед. албатта силкаи канали моро ба дӯстонатон ҳам равон кунед ва худ ҳам подписатсия кунед. ташаккур барои дастгириҳоятон. ҳама заҳматҳои мо барои шумост.